дӯстони азизам, барои обед модарҷонам анамихел хӯроки нонпалов тайёр карданд. Ин беҳад хӯроки тоҷикӣ бомазза аст. Шумоям тайёр кунед, пушаймон намешавед. Михел бороша оро доданд. Аку мо обед мекунем шишта. Ба мо иштиёитон дӯстонам. Влоги моя то ахирша тамошо кунед. Бо мо буданро фаромӯш насозед. духтаро паго дереждени ҷияном будай, апам михел чизоя гуфтан тайёр куне. Ҳозир қатъи як апаи дигарим тайёр кардестам. Инам ҷада михел кремоша тайёр карда мондем. Инҷада апам боша торта тайёр кардестай. Инҷада манам хел пирожникоя бояд крем кунам. Ана духтаро торти апам омода кардагишон. Ин хели торт мефорида ҷиямда, торти кукула. Ин хел барошон тайёр кардан. Бинен чӣ хел хушрӯча омадагиай. Паго иншалло ки бурда метием, дережденаша қайд мекунем. духтаро анамихели пирожник тайёр кардем. Ҳозир бороша бо як хели дигар оро метием. Боз нишон метиҳам тона. Ина духтаро амихел бороша апам оро додан. Бинен чӣ хел хушрӯ омадан. Мо обични амихел дереждену ягон маракода амихел пирожникҳо тайёр мекунем. Беҳад бомазза мебиёяду ҳам осон тайёркунак аст. Шумоям тайёр кунед. Ин як намуди дигараш буд. Якчанд намуд тайёр кардем. Инам ино буданд чизҳои тайёркардагии мо. духтаро ҳозир ако ҳама каса тайёр шудему рафтестем зодирӯзи ҷиянам. Шумоям бо мо бошед. Ман шумоя ҳамроҳи худам мебарам. Михел торта апам гирифтан. Аку рафтестем духтаро. Микоилҷони мо михел кайласкада кайф карда рафтестай. Барои чӣ нафаровардам ки инҷада борон боридагӣ буд. Ҳама ҷо лой буд. Барои ҳамин нафаровардам шаҳри Кайласка. духтаро аллакай мо хонаи апамда расидем. Барои манам хел пояндоз партофтанд. Баъди 2 сол мо хонашон якум бор омадем гуфта хел пояндоз партофтиянд. Ана ин аст дастархони омода кардагии апам. Дар болои дастархон тамоми чиз ҳаст. Бинен чӣ хел дастархони тоҷикӣ омода кардиянд. Ҳар хел салатҳо пухта мондиянд. Меваву нонҳо михел моҳия бо жарид карда мондиянд. Ана ин аст дастархони тоҷикӣ барои зодирӯзи ҷиянам. духтаро ҳамаи шумоям биёед ҳамроҳи мо. Якҷоя мешинему зодирӯзро ҷашн мегирем. боз апам барои кӯдакоам хел падаркаи солинавӣ тайёр карда, барои ҳамаи кӯдако якта доданд.
دختران میخوال اکو تورت تشبوری دیستم به ها تورتی میخی خوشرو آمدگی است این تورت. دوستانی عزیزم، اپام یک خوراک تیار کردگی بودن گوشت بیران. این دویم خوراکش است. میخوال لگمان تیار کردن. اینجا در ولوگ به انجام میرسد. خیر دوستانم، باقی در پناه خدا باشید.